салом дӯстони азиз. ба касе билети арзон дар кор аст? ба авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. арзон ва боваринок аст. марҳамат номрои ватсап. 24 соат дар хизмати шумост. муҳаммадҷон бачам чӣ беқа файрод мекунем ҳанамагӣ? ту чӣ кор кардасти? ва ту газет хурдасти? ҳозибе мо тата занг бизанам ку мекушата ҳозибе. ва ираби алло мардак набайзана. мардакҷон тез хона биё. газан охи чӣ гапай? гуфтум биё охи тез биё. кор дарафтам намефаҳмӣ. газан охи? инем бачамонай ку муҳаммадҷон газета хурдастай. чӣ? газета хурдай? зиник беақле ту куҷоро нигоҳ мекунӣ? гӯш ки мана ку нигоҳ ка ҳамун газета соли чандай? газети соли 2021 а. 2021? мон бахира вай газети кӯнай. Апаҷон ҳамин об шумо бар. Не, дорем ака. дорем. Дорем? И масака. Як обти Оз надорем ака. надори, на? Не. Надошта боше нема. Не, дорем акаҷон баъзеш. Халанасо тамом бозӣ рафтсай. Медони чӣ? Я бош. Апа. Нонтон чӣ? Ака ғам доде охи ака. Шине мо бозиро тамошо дорем ака. Барда тарсонди буд. Резонде охи аки хинамеш охи. занак мон нафаҳмидум ман теннисту бошо кунум ё иёра? мардак ту дар бораи теннис ҳама чира медонӣ. ту ин айёра тамошо куну ёд бигӣ.